ассалому алайкум бародарои ҷон, созаи хубаин, саломатитон хубай бародарои ҷон. Ҳама касаи якдонаги лайка меҷахем, подписатся кунем ва колокольчик канала гирён кунем. имрӯз ахирон рӯзи моҳи шарифи рамазон, яъне ки рӯза аст. бародарои ҷон, ай худованд талаб мекунем ки ҳамаи бародаромон соҳиби хонаву дар шаванд ва бародарои ғарибе ки безананд зандор шаванд, курс боло шавад. бародарои ҷон, фаромӯш накунед лайк, подписатсияро. ва имрӯз 1 май соат 8:44 ба вақти Москва ва 10:44 ба вақти Тоҷикистон. курси имрӯзаи мо бародарои ҷон 1000 рубл 174 сомону 56 тирҳам ва доллар бошад 14.2. евро бошад бародарои азиз 13.29. бародарои ҷон, лайк, подписатсияро фаромӯш накунед. бачаҳои ҷон, илтимос дастгирӣ кунед, ҳатман подписатсия кунед.